салому арзи адаб хидмати дӯстони гиромӣ. Ба канали Кулчакан хуш омаданд. ҳар ҷои дунё ки ҳастед, сиҳату саломат, дур аз газанди рӯзгор ва либоси иззату офият бар тан дошта бошед. имрӯз аз фаъолияти Кулчакан 3 сол пур мешавад. ин санаро барои дӯстдорону ҳаводорони Кулчакан шодбош мегӯям ва худоро шукр мегӯям ки имкон дод каме ҳам бошад, як зарраҳая ки барои ҷомеаи худ тавассути блоги худ манфиатовар бошам. зеро аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам пурсиданд ки беҳтарин амал чӣ амале ҳаст? гуфтанд амале ки нафъаш ба мардум бештар бошад, барои мардум, барои ҷомеа манфиатовар бошад. ва худоиро шукру сипос ки ин имконро дод, зеро ин дастурамали ҳар як муъмин аст амале кунад ки ба манфиати мардуму ҷомеа бошад. ва худоро шукру сипос мегӯям ин имконро дод ва андаке ҳам бошад, заррае ҳам бошад барои мардуми худ, барои ҷомеаи худ, барои занон, барои наваросон инҷо фазои меҳру муҳаббат оростем ва ҳар ки на танҳо дигарон, ман худам ҳам аз онҳо меомӯзам, онҳо аз ман меомӯзанд. яъне як фазои сулҳу дӯстона фароҳам овардем ва аз якдигар меомӯзем. ин як давлат аст. ва мегӯянд атр он аст ки худ бибӯяд, на он ки атор бигӯяд. ман қаблан видеои ҳисоботӣ аз фаъолияти Кулчакан гузошта будам бар асоси суратгузоришҳои шумо. чун медонед мо бахше дорем бо номи суратгузоришҳо ва онҷо шумо бо меҳру муҳаббат аз натиҷаи кори худ, он чизе ки аз Кулчакан омӯхтед, инҷо суратгузориш ба ман ва баъзан видеоҳои натиҷаи кори худро равон мекунед ки боиси хушҳолии ман аст. ман хеле шод мешавам аз ин. ва ин худ натиҷаи кори Кулчаканд аст. ва ҳоло ҳам қисмати дуюми ин видео, қисмати дуюми видеои суратгузоришҳо ки худ натиҷаи фаъолияти Кулчаканд аст. ва ҳузури якояки шуморо хайрамақдам мегӯям. аз ҳузури якояки шумо шод ҳастам, бахусус аз дӯстоне ки аз аввал, аз рӯзҳои нахустин бо Кулчаканд ҳастанд. воқеан дастгирии онҳо бемисл буд, муҳим буд, зарурӣ буд. хуб, суханро зиёд намекунам. навбат ба шумо ва суратгузоришҳои шумо ва то видеои дигар, дастури таомҳои дигар. худованд нигаҳбони мову шумо. бо шумо худоҳофизӣ мекунам. бо эҳтиром, Кулчаканди шумо.